Салом алейкум. Давоми ҳамун видеои дар бораи ҳуқуқи зан. Мисол ки зане ки мисол меҳри падар нагирифтагӣ ваям эҳтиёҷ ба меҳри шавҳар дорад. Шавҳар меҳри зиёд бояд диҳад, ки дар ивази меҳраш бо мисол ки аз зан мегирад. Лекин ин маъное надорад ки мисол ки занро мисол ки меҳр дод, дар иваз зан ба мард надиҳад. Зан бояд ки дар ивази меҳри шавҳар бояд ки ҳозирҷавоб бошад. Зан бале зан масъулияти дора ба худаш, ки мисол ки фарзанд таваллуд мекунад, фарзанда батнаш мегирад. Ҳама вазифаи вазин дар сари зан аст. Дар батн гирифтани фарзанд кори осон нест барои зан. ҳомиладорӣ, мисол шаб бедорӣ, баъд аз ба дунё омадани кӯдак, маконидани кӯдак. Лекин мард ҳам бояд иштирок кунад ки дар тарбияи фарзанд. Ягон шаб бояд хезад, мисол фарзанда мисол ки гирад дар оғӯш меҳр гирад фарзанд. бинед ки оқибати ҳамун бемеҳрии баъзе оилаҳо ба фарзанд аз падару модар дур мешавад. баъд дар пирӣ падару модар мебаранд дар чепи сӯйхона мепартоянд. ин сабаб ҳамин аст. Сабаб ҳамин аст ки мисол ки меҳр байни падару модар ки мустаҳкам ки нест, фарзандам мисол мебинад ки падару модар ҷанҷал аст ва дар оқибат фарзанд аз хона гирезон мешавад. баъд меравад дар куҷоти хос зиндагӣ мекунад. она ҳамсояам хеле буд, падару модар фақат ҷанг мекарданд, баромад рафт шабад аги ҷои дар авари баъд афтид, баъд мурда шабад оварданд. Дар шаҳрҳои бегона рафт гашт, ай падару модараш дуре рафт, ки ҳамин 18 сола шуд, буромад рафт ай хона. барои ки фақат дар хонаи ҳамун фарзандам писар ҳамсинфи акайма буд. доим ҷанг ҷанҷол буд. занозанӣ, ҳамин овозашон ҳамон ҳамсоя мефаҳмиданд. кӯдак мегирезад дохили хона. кӯдак ҷойи оромӣ мехоҳад. ҳамсарам ҷойи оромӣ мехоҳад, шавҳарам ҷойи оромӣ мехоҳад. ҳамин хона ҷойи оромӣ аст. манзил мегӯянд, ки ҷойи оромӣ аст, ки мисол зан шавҳар, модар падар нисбати фарзанд ором бошанд. вақте ки ором ки шуданд, фарзанд дар оянда ӯ ба сӯи оила бармегардад. ина маро падару модарам бо оромӣ калон карданд. моро 6 нафара мо дар пирӣ падару модарро соҳиб шудем. баргаштем омадем. ҳатто ман дар хориҷа таҳсил кардам. бародари ман дар мисол ки дар Москав таҳсил кард. гашта ба омадем. бародарам вақти падару модар бародарам аз Москав ба Тоҷикистон омаданд. дар назди падару модарам дар пиришо будем мо. барои он ки моро бо меҳр, бо оромӣ, бо чӣ мегӯянд назада, дуо накардау, ситам накардау, накуфта калон кардан, ба воя расонидан, дар натиҷаша гирифтанд. лекин он фарзандое ки ба задау куфта калон мекунанд, ин мисол орон шумода. ва ё ба чӣ кор мекунад? дар оқибат бурда падару модарро дар бисёбхона мепартоянд, ё ки мисол ки соҳиб намешаванд, барта мераванд ва дигар кас мебинад нигоҳшон мекунад. ранги он якта занак аст, ки дар ютуб видео кардагиянд, 18 кӯдак кардагия, 15 фарзанд кардагия, дар бисёбхона парафтагиянша. хай ӯ занака коммунист будагия, бетарси худо калон шудагия, ин сабаб дигар аст, ки бетарси худо ҳам калон шудан фарзандам халай. ина дар Чечня, Чеченингуш падару модарро фарзандо ба навбат нигоҳ мекунанд. агар модар боша, апа хоҳарро ба навбат нигоҳ мекунанд. се рӯз меистанд, модар қати мераванд. мард боша, падар боша, бачаҳо байни ҳамдигар масъя мекунанд, нигоҳ мекунанд. дар Чеченингуш фирёнсолхона набудагия, дар вақти СССР на ҳозирам надоранд. баъд дом интернатам надоранд Чеченингуш. падару модари кӯдаки гузашт, модари кӯдак гузашт, падари кӯдак, кӯдакҳоро хешта ором мегиранд, фарзандӣ қабул мекунанд, калоншон мекунанд. бобои манам дар вақти СССР модари маро падаршон вақте ки акашон мегзарад, фарзандошо гирифта калон кардагия. амак бигем, фарзандоро гирифта калон кардагия. 3 фарзанд мондагия. амаки модар менагذаштанд. пеш ҳамин хебуд мегирифтанд, фарзандоро калон мекарданд. ҳозир мебаранд дар бисёбхона мепартоянд. то есть дом интернат мепартоянд кӯдакҳоро, падару модарро дар бисёбхона мебаранд, ҳавола мекунанд. ин мавзӯи бисёр чӣ мегӯянд, хеле калон аст. дар ин мавзӯъ бисёр гап зан дар коре, ки доим гуфтам дар коре, доим дар оят Қуръон мегӯяд, ки ба ёд бирасонед, ки ба ёд овардани шумо ба манфиати инсонҳо аст. мо доим бояд одамои калоне ки таҷрибадор, мисол мо ба фарзандо, ба ёшо, ба ҷавонҳо бояд доим гуфта истем, ки падару модарро эҳтиром кунед, падару модарро ба қадриш берасен, падару модар дар зиндагиш соҳиб шавед. баъд аз мурдан ҳеҷ фоидаe надорад. баъд аз мурдан худнамоӣ, худнишондиҳӣ. ин дар сураи Арайаталазӣ омадагия, ки азоби сахттарин аст барои нафароне ки худнамоӣ мекунанд.
азоби сахттарин аст хубнамоӣ. Баъди падармодар ки мебуда ба меран гов мекушанд, худоӣ мекунанд, дар сари қабрш мебаранд, санг мемонанд. Ин корҳо ҳеҷ чӣ надоранд, фоидаи барои мурда надорад. Не ки дар зиндагӣ на кардиёд баъд аз мурдан ҳеч намефарёд.